GFC 29 Фаридун Одилов зидди Степан Горшечников муҳориба барои камарбанди вазни ним вазнин. умед дорам ки Фаридун омода аст ки то охир ҷанга, чунки ман то охир меҷангам. ман ҷангҳои ӯро дидам. ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка сахт аст. не ки мо калид барои задани ӯро меёбем. 16 октябри соли 2020 Самара, майдони МТЛ GFC 29 муҳорибаи асосии турнир барои камарбанди вазни ним вазнин Фаридун Одилов зидди Степан Горшечников. бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави GFC дар вазни ним вазнин Фаридун Одилов. Сергей Калинин, ман тайёрам. агар ки хоҳӣ муҳорибаро қабул кун. Eagle FC 33 Фаридун Одилов зидди Сергей Калинин муҳориба барои камарбанди вазни нимёна. агар ман дар ин муҳориба пирӯз шавам, ин қадами калон барои ман мешавад. асос ба ҷанг бо тайёрии хуб баромадан дар кор. боқимондааш аз ҷониби худованд аст. ман фикр мекунам ки муҳорибаи вазнин мешавад ва тамоми 5 раунд идома хоҳад дод. ҳамаи чиз рӯзи 9 феврал дар қафас маълум мешавад. Тоҷикистон ба пеш. 9 феврали соли 2021 Москва, турнири Eagle FC 33 муҳорибаи асосии турнир чемпион Сергей Калинин зидди довталаб Фаридун Одилов барои камарбанди вазни миёна. анҷоми муҳориба 4 раунд бо тариқи нафасгир кардани рақиб. ҳамин гуна ғалаба ба даст оварда ва чемпиони нави Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Терминатор Одилов. Eagle FC 39 Фаридун Одилов зидди Марсио Сантос муҳорибаи рейтингӣ. 22 август Нижний Новгород Eagle FC 39 Фаридун Терминатор Одилов зидди варзигари бразилӣ Марсио Педро Сантос. ҷой барои қуллаи баландии рейтинг. 22 август Нижний Новгород Eagle FC 39